ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахти ҷ. Дӯстони азиз, дар имзо навор 12та хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки пешкашро мекунем. Квартираҳои арзон ва хонаҳо ва заминҳои аз шаҳри Душанбе. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментария нависем ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар кораи мо дар видеои оянда гуфтагии шуморо ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин чизе барои фурӯхтан, барои реклама доред, метавонед ки дар номерои имо ба ҳасаб рӯй кунем. мо дар видеои оянда реклама мекунем. хоб, курс имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 154 сомону 50 дирам. аз шумо хоҳиш мекунем видеонавори моро дар имо ва ватсаптон подписа кунед. мо бошад навора сар мекунем, рафтем. якум эълони имрӯза. ба таваҷҷӯҳи тамошобинони сомонаи рахти ҷ мерасонем дӯстон ки барои дохил шудан ба коллеҷи омӯзгорӣ бетестӣ, муассисаи хусусии таълимии коллеҷи муҳандиси омӯзгории шаҳри Бохтар барои довталабоне ки ба донишгоҳ ё коллеҷҳо роҳ наёфтанд, тибқи фармони вазорати маориф фармон ва иҷозатномааш барои қабул кардани довталабон ғайри тестӣ дода шудааст. довталабон метавонанд ба ин муассиса бе тестӣ дохил шаванд. ба аттестати нуҳумӣ ё аттестати 11 яъне аз синфи 9 яъне қабул мекунанд. ва дигар ин ки дар вақти таҳсил новбаста аз сину сол ин донишҷӯён метавонанд ки аз хизмати ҳарбӣ озод бошанд. ба ин муассиса ва тамоми шароитҳои замонавӣ муҳайё карда шудааст. шаҳрномааш аз 2000 сомон то 2700 сомонӣ. агар ба шумо ягон маълумоти бештар дар кор бошад, рақамҳошон дар поини видео ҳастанд ки метавонед бештар маълумоти пурраша гирем. ба шумо варианти хуб аст ки бе тестӣ дар омада дохил шавед. марҳамат, занг занед, бештар маълумоташро гиред. мегзарем дӯстон ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига ҳастад дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Данғара дар деҳаи Боғпарвар. ҳамин хел маълумот ҳастад. заминаш 8 сотиқ замин дорад, 3 дар хона кардагӣ тайёра, якта калидор, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, ҳамаш дар донии ҳамин хона кардагӣ тайёра ки дӯстон ремонти замонавӣ бо ҳамаи шароитҳои зиндагииш. гирди хона маҳкам аст, ҳамаи намуди дарахтони мевадиҳанда дорад. фақат медорад зиндагӣ мекунад, обгард, термис ҳамаш қоидаи аст. дӯстон азиз, хона ҷои беҳтарин да, яъне ки ремонтшам 100% ай. фурӯхта мешавад бо нархи 250 000 сомонӣ ки боз арзон ва муомилаи хубам дорад. агар ба шумо дар кор бошад, рақамҳошон дар поини видео ҳастанд ки имом дорад, метавонед занг зада бештар маълумоти пуррашро аз худашон гиред. марҳамат, шумо агар ҳамхали хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, ки замин, квартира, мошин, метавонед ки рӯй кунед, мо реклама мемонем. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. сеюм хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига ҳастад дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пеши аэропорти кӯҳна гуфтагии соҳибшон. заминаш 3 сотиқ замин дорад ки 5 дар хона кардагӣ тайёра ки якта калидор, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, ҳамаш дар дарунаш ҳастад дӯстоне ки рӯи ҳавлии стяжка, гирди хона маҳкам, кондитсионер, термис бо ҳамаи шароитҳои зиндагиаш таъмин аст ки дар наздикиш мактаб, садик, бозор ҳамаш наздик ай. ҳуҷҷатҳои хона 100% канализатсия дорад, яъне ки дарахтони мевадиҳанда дорад. фурӯхта мешавад бо нархи 750 000 сомонӣ ки боз арзон ва муомилаи хубам дорад. вариантҳои алиши ҳам аст бо квартира кати. агар шумо дошта бошед квартира, метавонед ки дар ҳамин рақамҳошон муроҷиат кунед, дигар маълумотша гирен. рақамҳои Тоҷикистон ва рақамҳои Россияшон имо ватсап дорад, метавонед занг занед, бештар маълумотша гирен. марҳамат. мегзарем ба чорум замини фурӯшӣ. чорум замини фурӯшӣ назди ҳавлига ҳастад дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар колхози Россия. 12 сотиқ замине ки дӯстон, замини холӣ, гирдаш маҳкам, дар инҷа обсвет ҳастад ки одамо уже зиндагӣ кардасанд, канализатсияам ҳастад. фурӯхта мешавад бо нархи 100 000 сомонӣ ки боз арзон ва муомила мешавад, аз 100 000 сомонӣ муомила дорад. агар мега мошинам дошта бошед, мошинам қабул мекунем, мега ба мошинам алиш мешавад. агар ба шумо ҳамин замин дар кор бошад, рақамҳошон дар поини видео ҳастанд ки метавонед бештар маълумоташ аз ҳамин рақамҳошон занг зада гирен. бардорон хоҳиш мекунем лайкотон намоед ва видеонавори моро подписа кунед.
чӣ мошини хонаву замин дар кори ба шумо дар комментари нависед. мо албатта дар видеои оянда пешкаштон мекунем. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. панҷум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига ҳастад дӯстон. қарор дорад дар шаҳри бохтар дар деҳаи гулзор, яъне ки қариби шаҳлом мешавад, яъне ки поёни дайрода ҳамин хона қарор дорад. 5 сотиқ замин дорад, 3 дар хона, 1 дар калидору ошхонааш ҳам аделин аст ки ремонти беҳтарин кардага дӯстон азиз, яъне ки бо ҳамаи шароитҳои зиндагиш таъмин аста. фурӯхта мешавад бо нархи 255 000 сомонӣ ки боз арзон ва муомила мешавад. наздикиш бозор аст ва вокзал, яъне ки хеле худтон медонен. рақамошон дар поёни видео аст. агар ба шумо дар кор боша метавонед занг зада бештар маълумоташ аз худашон гирен. шумо агар ҳам хали хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, квартира, замин, мошин, чизе ки барои фурӯхтан доред, метавонед сураташа қатъи маълумоташ дар номераи имо WhatsApp рӯй кунед. мо дар видео оянда рекламаш мемонем. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. шашум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига аст дӯстон. қарор дорад дар ноҳияи ҷалолиддини балхи румӣ, тарафи калхозобод мешавад, тарафи чапаев, пеши стадиони навда қарор дорад мега соҳибшон ҳамин хона. заминаш обшим 6 сотиқ замин дорад ки 5 дар хона кардаги тайёра ки 3 дар хонаш қариб ремонт дорад ва 2 дар дигаш ремонт надорад ки фақат шкатуру ҳамин хел монтаж кардага ки рангу бару трезавош ҳамин хел чӯш мондаги ҳаста. якта калидор, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом аделин дорад ки бо барои ошхона, газхона, бо ҳаммом, яъне ки дигар чизо бо семиблокати уже деволша бардоштаги ҳастанд ки камтар сохтмони инашам нопурраҳай. гирди хона полни худ маҳкам дӯстона, дарахтони мевадиҳанда, обсвет, ҳоҷатош 100%, сарош насум дар кора мега ба ҳамин хотир фурӯш шуда мондаем. фурӯхта мешавад бо нархи 270 000 сомонӣ ки боз арзон ва муомилаи хуб мешавад. вариантҳои алиши ҳам дорад. агар ба шумо ҳамин вариантҳо тоғият рақамошон аст, метавонед занг зада бештар маълумоти пурраша аз худашон гиред. марҳамат, занг занед. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. ҳафтум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига аст дӯстон. қарор дорад дар шаҳри ваҳда, дар кадом ноҳия деҳаша нагуфтиян узри зиёд аз худашон мегирем. замини ин хонаам 6 сотиқ замин дорад ки 4 дар хона, 1 та калидор, ошхонааш дар дорини ҳамин хона ҳаста ки дӯстон хона коробка бо ғишти пухта бардошта шудааст. дар инҷа мега обсвет дорад бе ягон маълул, одамову зиндагӣ кардесиян, ҳуҷҷатҳои хонаам 100%. фурӯхта мешавад бо нархи 180 000 сомонӣ ки боз арзон ва муомила мешава мега кадоме ки харидори аниқ бошад. рақамошон дар поёни видео аст ки занг зада метавонед бештар маълумоти пурраша аз худашон гиред. марҳамат, шумо агар ҳам хали хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед ки замин, квартира, мошин, метавонед ки дар номераи имо WhatsApp рӯй кунед. мо дар видеои оянда рекламаш мемонем. мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст дӯстон. қарор дорад дар шаҳри душанбе, дар пеши автоцентр уфтагаи соҳибшон ки духонага квартира дар сеюм ошона қарор дорад. 58 квадрати метра. обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, балкон, термос, кондитсионер, ремонтуш евро ремонти замонавӣ кардага мега соҳибшон бо шароитҳои зиндагӣ таъмин аст. фурӯхта мешавад бо нархи 280 000 сомонӣ ки боз арзон ва муомилаи хубам мекунем. кадоме ки мега харидори аниқ бошад, биёд квартира пеш бинад, боз савдо муомилаи хубам дорад. дар наздикиш масҷид, мағоза, супермаркет, садик, ҳамин хел чизо ҳаста. марҳамат, метавонед ки занг зада бештар маълумоти пурраша аз худашон гиред. дӯстони азиз, бошад дамвора давом медиҳем. мегзарем ба нӯҳум хонаи фурӯшӣ. нӯҳум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига аст дӯстон. қарор дорад дар ноҳияи данғара, дар булёни поён. заминаш 8 сотиқ замин дорад ки 4 дар хона кардаги тайёра ки 1 та калидор, ошхона, ҳезумхона, кухни, бания ҳамаш аделин аст ки хона бо ғишти пухта омода кардидан ки ҷои беҳтарина мега соҳибшон. обсветчам ҳаста. маълумоти пурра бо телефон гуфтага фақат одамони харидор. нархаш 160 000 сомоние ки боз арзон ва муомилаи хубам мекунем мега дар назди хона срочно сум дар кора мега ба ҳамин хотир фурӯш дамудиам. марҳамат, дӯстоне ки аз ноҳияи данғара хона пурсида, на хонаи тайёр, яъне ки нархшам қимат нест, ремонти беҳтарин замонави кардага ки фақат медаред зиндагӣ мекунем. ҳуҷҷатош 100%. марҳамат, занг занед бештар маълумоти пурраша худатон гиред.
мегзарем ба даҳум квартираи фурӯшӣ. даҳум квартираи фурӯши навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ дар Ленский район наздики бозор гуфтагиай соҳибшон. Духонага квартира аст ки дар дуюм ошона қарор дорад. Квадратша мега соҳибшон намедонам, яъне ки аз 40 боло мега айниқтарша намедонем мега соҳибшон. Обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термис, кондитсионер, мебел, хобшфанер, стиральни машина, кондитсионер, яъне ки ҳамаи шароитҳои зиндагиш таъмин ки медонем, фақат зиндагӣ мекунем. Телевизор, ремонти замонави нав кардагӣ мега, фақат медонем зиндагӣ бе ягон камбудӣ. фурӯхта мешавад бо нархи 200 000 сомонӣ ки боз арзон ва муомилаи хуб мешавад. Агар ба шумо ҳамин вариантҳо туғра рақамошон дар поёни видео аст ки метавонед занг зада бештар маълумоти пурраша аз худашон гирен. бардорон хоҳиш мекунем лайктон дар видеонавори мо монед ва ба шумо чӣ хонаи замине ки дар кӯрае дар комментари нависи мо пешкаштон мекунем. мегзарем ба 11 хонаи фурӯшӣ. 11 хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Ёвон дар наздики Лимонад гуфтагӣ аст, яъне ки аз район дур нест, мега қариби район дай. заминаш 8 сотиқ замин аст ки 4 дархона, якта калидор, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, газхона, аловхона, яъне ки ҷои номпазӣ отделни ҳаст, мега ки ремонти хона замонавӣ, кухни гарнитур, термис, кондитсионер бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ мега таъмин аст. гирди хона пол ниход маҳкам, дарахтони мевадиҳанда, чойлоби ангур, рӯи ҳавлӣ стяжка ва ҷои мошинмонӣ, яъне ки таги навис дорад ки хона бо ғиштии пухта омода шудааст. хона мега бе ягон камбудӣ, яъне ки ҷои беҳтарин ки обсвет шам аст, фақат медорем зиндагӣ мекунем. фурӯхта мешавад бо нархи 270 000 сомонӣ ки боз арзон ва муомилаи хубам дорад. агар ба шумо ҳамин вариантҳо туғра рақамошон аст ки метавонед дигар маълумотоша пурра аз худашон гирен. марамат. мегзарем ба 12 квартираи фурӯшӣ. 12 квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Шомансур. ҳамин хеле маълумот аст. духонага квартира аст ки дар сеюм ошона қарор дорад. 41 квадрати метр, обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, ванна отделни ҳаст ки дӯстон ремонти беҳтарини замонавӣ кардагӣ ки мебел, кондитсионер, термис бо ҳамаи диван, кресл ҳамаш шароитҳои зиндагиш кади таъмин аст. дар поёни дом ҷои кӯдакҳои бозӣ мекардагӣ ва бохчаи кӯдакона, яъне ки отделни мега ҳамаша кардагӣ тайёрае ки дом навастройка ҷои беҳтарин аст. дар наздикиш мағоза, супермаркет, чизҳои даркорӣ ҳамаш ҳаст мега бе ягон камбудӣ. ҳуҷҷатҳои квартира 100%. фурӯхта мешавад бо нархи 320 000 сомонӣ ки боз арзон ва муомилаи хубам дорад. агар ки ба шумо ҳамин вариантҳо туғра рақамошон аст ки метавонед занг зада бештар маълумоти пурраша аз худашон гирем. марамат дӯстони азиз, шумо агар ҳамхали квартираи фурӯшӣ дошта бошед ки хона, замин, квартира, метавонед ки дар номерои имо ватсап рӯй кунед. мо дар видеои оянда рекламаш мемонем. ин буд 12 эълон доштем. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.